Ассалом. Ассалом. Чӣ шумо? Дуруст. Коротон ҳазме? Ҳа. Настроение зӯр ку? Ҳа. Чеҳра хандона? Зӯр. Имрӯз куҷо омедтон шумоҳо? Китшоубе. Китшоубе. Ҳар рӯз мебинтон? Чӣ хел барнома маъқул мешумо? Мо шумое дида омдид. Дида омдид? А куҷо дидид? Атизори ҳафтситора. Ҳафтситора. Ҳаққониш бизорми ё унҷуми? Ҳаққониш. Ҳаққониш. А телевизор хушрӯйтарми ё ҳамтушбами? Ҳамтушба. Ҳамтушба. Раҳмат. Номотон зе шумое? Дилафрӯз. Номи шумо Дилафрӯзхон ё Абдуваҳҳоб? Молодцы. Зӯр. Детсто чӣ хел? Зӯр. Рафтосидми? Овқатош вақт вақташ ба маза чӣ мехӯридми? Ё намехӯрам гуфта мешунидми? Мехӯрам. Мӯли бача гӯяд каша намехӯрид яна? Чӯве? Метавонам. Шумо мехӯридми? Чанд порс мехӯред? Як кафе. Як порс ё ду порс? Як. Якта. Шумо чӣ? Ман фақат мактаб ва ман пул метиҳам, аз салон мехарам. Молодец, гап нест. Мактабо хондано чӣ хел? Мешавад. Ҳамааш чору панҷми? Чор. Фақат чор. Панҷшам мегирам. Панҷ тарби ҷисмонӣ дигисан? Не. Суруд, сон, суруд, касбу ҳунар. На. Гап нест. Шумоям медонидми? А кадомиш панҷ мегирам? Забони модари якта. Ёрдам метидми акотон бе? Не, ёрдам метиҳам. Ман наметавонам. Наметавонед? Ман набуротим ба ҳарфҳои ёд метиҳам. Ҳарфҳои ёд метидми? Медонидми ҳарфҳои? Хони шумоён гӯйтон бо чечак мебиёд ме? Ҳар рӯз мебиёд ме? Дирӯз дута омад бо чечак гуфт. Болболи ҳам омад ме? Кадомиш бисоне вай ки тон шоколад додтон? Ҳаддуш бе. Ҳаддуш бе ҳам. Ҳамин бо чечаке шумдан бизнесаш зӯр будааст. Ҳаққонӣ ме? Чанд кас, чанд кас, чанд кас гумшуда мебиёд? Чор кас. Дирӯз беним панҷ кас. Яхти панҷ кас омад ме? Хара даҳ кас шудан омадааст, а? Ҳам мева ба куҷо бояд қанда? Пӯлми? Адо шудем братона. Ха. Ин воя ҳар рӯз гӯяд мебиёд. Бо чечак а куҷо мебурад худаш? Ам пушти кӯ. Пушти кӯве. Пушти кӯ Мо мебурад. дирӯз вай кардем гифтем. А куҷо гифтам? Ам пушти кӯ. А пушти кӯ ме? Хе свет меисад ку свет. Ҳам тагишан мебурад. Молодцы. Шумо бо якта хе савол де. Так, ҳозир як минут. Ҳамин хонтон бо чечак биёд тизе аслан бурада додан дар кор. Ё пул, ё қанд, ё ягон чизи тармева. Авқот бошад чӣ? Авқот мешавад. Мешавад? Это косча. Сабои хеваҳо мегӯяд ки чор муҷа. Ҳам хела. Ҳам хелак бикада. Что бо тарелки чапа тид негуфтам ба? А куҷо хол ки метиҳад охи? Сана мегӯяд 23 феврал идом досан. Иди цева? Иди писаро. Иди писаро. Ҳусейн дадо. Дадо. Шумо чӣ тайёр ё? Иди писаро. Ҳамсфо падарки мекунанд? Дизе мекунанд? Наметавонам ола. Маълум не, сюрприз косяме. Он соли зе кадик будан? Он соли кружка. Кружка? Молодец. Ҳолиам ҳами кружка? Шумо чӣ? Мо вай додаги буд. Дедушка Мороза, утренника муштаки буд, мамба, ман шеркама, шерама кумака, мамба подарка дод. Вай, ҳолиам шумо новогодний атмосфера андамасё? Акотонба зе мекунед ако? Медонам. Чизе дилишон меҷӯд? Чизе меҷӯд гӯед ако? Ана ҳаминҷо мепурсим, а? Чизе меҷӯд дилтон? Телефон. Телефон меҷӯд дилишон? Ана, телефон подарка мекунед, а? Телефон чӣ подарка мекунед? А21С. А? А21С. А21С. Молодец, гап нест. Капилка анча гум шудми? Акотон ба не жалко, сарф кардам ба. Я бура iPhone гиро метидми? 16 Pro Max ши. АДС. Ад ши? АДС. Ад АДС? АДС. АДС. Акотон же гуфтамон дига, да, сёх шумо бе. Ба яктам ДС, подарка мекунад. 8 март зе мекунед шумо укотон? Надонам. Зе мекунед ман шумо гӯед. Ман амами истифода буда орзуотон ядирготон гӯян досям. Шумо зе кунанд ё? Қачоқча. Қачоқча. Мекунед, а? Қачоқча чӣ? Ҳам қадар шумо боем бошад? Кӯчик ро мегадам нагӯед? Бозӣ каде. Васан чӣ бозӣ мекунад ё ақадар кадан? Ва чӣ бозӣ ва чӣ удда мекунед, е? Ва апеш да накор, ва обозур да накор. Ҳа? Ва майда тариши гӯед, те хушмояд. Ва чӣ хом меронид баъд доште? Қадар худтон боем шавад? Хоронда метавонед? Ҳа, бешам хомеронда. Нини чой хоронда метавонед? Ҳа. Ҳама беш духтарча ку хушошон ҳай ку? Кукулачӯ хорондан ба? Чӣ када хом меронад? Зе гуфта хом меронед? Ман ҳам ту баю, баю. Баю, баюшки баю. Ани маши медиданги баю. Дидигим серше? Ҷанам гӯд расо мемонад ҳам серше. Баю, баюшки баю. 8 март ба акун очетону буветон ба зе падарк мекунтон? Ҳаддутон ба маслиҳат. Гул. Ана ва ё гул. Гула гаднушама гифтан ва ё ку шумо? Ман умсоли 8 мартанда бувам ки очам ба шоколади ава қимат харида додидам. Вай, молодец. Ман гули собака медиҳам. Гули собак. Ухте анча вайтон зӯр ку, ҳа? Тайёриҳо. Молодец. Якта сони открытка чи хушрӯям кунед. Мале. Месозтон меҳоли, а? Ама нимашка диги. Нимаши сохтагим уже? Пеш даври мактаби моям сохта мешидимде? Да. Ман ҳозир ганда калон хусия. Чӣ каде? Ганда мӯл. Ватман бе абр кишлосидме? Ава вайку хе эссей ваҳо мегирад, баъзе бачаҳо ам телефон мебадрад, онҷо нишастам ва 8 март гуфтам гапи падару модарам бурма неста ҳамаша. Молодец, гап нест. Одамо меё хиёлаш бачачо мӯлиш тез калон шавад, де? Хиёли шумам тез калон шавид, оме? Тез калон шуда шумо ким мешид? Ман калон шавам тез салон билмехр бимедарам. Салон билмехр бимедарам. Салон зеве? Салон билмехр бе. Салон парикмахер? Ман фасон мекунам. Фасон мекунед? Вай, шумо чӣ? Калони ҳам салон парикмахер мешам, гӯед? Лётчик мешавам. Лётчик? Самолёт? Гап нест. Имрӯз ба якта бача как раз лётчик мешавам гуфтам. Имрӯз мана дута лётчика имрӯз суҳбат киб рафтем. Акотон лётчик мешудям? Да. Шумо инсони чағ мезананд самолёт ки. Куҷо хоҳед мебаранд? Хиёлтон кадом давлат мебаранд? Мана аэропорт. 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 Аэропорт сон куҷо мерид? Россия. Россия. Россия ҷои чағмездагиш мӯл деям ба ӯйтон. Куҷо ҳай? Метро ҳай, карусел ҳай. Метро, карусел. Хуҷанди мо ҳеҷ не ки метрош буд шавада? Пой досед мешумоям? Хайр, пой дистим чи як рӯз мештигисан? Тӯри. Акотонам ешто кор мегирид? Ино зе кор мефармоед? Фақат ман ёрдам медиҳам. Ёрдам медиҳам, стрижка коскинде? Қайчи тид? Ин мӯша қаб мегӯяд. Мӯша қаб дест мегӯяд, сон шумо қайчи мекунед? Чун якта дастон банд шуда меистад шумо? Чизе банд шуда меистад? Телефон бага. Не. Ту не телефон ки қаб қаб мешонӣ? Қайчи кида? Ҳамихем. Ман он ту қайчи мекунам, мӯшони қабда. Ман бу айснаш қаб мекунам. Айснаш. Ҳа ду дастон ки, ҳа? Молодец. Хай ялдирги акоко михе ёрдам дода, дастгирӣ карда. Таҷум? Шумо бо хонумтон ба зе коро ки машғул мешудон? Зе бо хушотон ҳай? Ман Маша Медвед. Маша Медвед бе. Ҳар рӯз мегӯям ин намемонад. Чува? Ино зе мебинанд ки? Кино фақат. Фақат кино мебинанд. Очират кунтон де хе. Ята бо методи зӯр гӯме? Ванчу сиргӯч кунтон. Давайте ҳозир ванчу сиргӯч мекунем, ҳозир анҷи мертон ки хонтон ба очереди ким телевизор бениве. Да? Давайте, кунтончи. Ман свидетель мешам. Агар ба ногоҳ гапи шумо наистану бо кино бинам, шумо ҳам телефон гӯед. Фақат қайчи накунад. Ин дафъа қайчи накунед. Ва қайчи мекунам. Давайте, кане я букунтончи, ман мебинам, ман сони отвечать мекунам. 1, 2, 3, 4. Бой додиду? Ман шумо гуфтам, қайчи накунед, қайчи накунед, медонам уже. Аз дига ва ҳисоб не, аз дига ва ҳисоб не. 1, 2, 3, 4. Ана. Молодец, имрӯз Маша Медведь мебинем мо. Адо имрӯз кино мебинем шумо. Шуд кинои кай бинай но? Ноябр. Ноябр мебинед, фаҳмидед? Имсол уже мебинад, на? Телевизор пурра ани мо Маша Медведь мебинад. Мо рӯзшо гуфтагӣ мо неку, ха? Чанд рӯз Маша Медведь мебинем гуфте. Ҳар рӯз мебинем ку, на? Шуд кино намебинед шумо? Кино кай бинанд? Ноябр. Ноябр чандумаш бе? 2 декабр. Ноябр бе неки 2 декабр бе телевизору монанд. Худи телевизору омда бинанд ноябр бе истодаст ми деми гуфта. Сон 2 декабр гуфтид. 2 декабр пулта метид, ино сон киношон мемонанд. Сон 31 декабр бе бо имсол мешад, бо то ноябр. Да, дидед? Мо шумо график сохта додем, кино бинем, а? Да. Ехе хиёлтон тез калон шавитон мешумояд? Да. Барои тез калон шудану қад дароз шудан ман шумо имрӯз мани доруи якта Юнибон мо ташкил кардам. Гуфтанд ки ин қада дароз мекардааст. Ҳаққониам қада дароз мекардааст. Ман ин чи киштагӣ? Жираф. Жираф. Ин жираф аҳама? Қади дароз. Аҳама амин қада дароза? Да. Ина як ложкача мехӯред, сразу шумо парикмахерский мекушоед. Шумо бенгу дурун самолёт анде. Ёх, ты гуфта ҳай мекунед. Ҳай шу дӯза ҳай ам мегӯяд, ам чик шуд. Сон тап мепӯшед, бо ҳай ки мебуред. Остановка медоред, одам мешна. Ҳавонда остановка шайме? Нестам. Светофораш чи? Не. Светофор ҳайме? Истид, ино дидагӣ, я, спор накунед, нака, а? Мо дидагӣ ҳам боло. Чӣ рангоша светофори ани ҳавонги? Универмаканда ҳай светофор. А, универмаканда ҳай. А, шумо замина гуфтосед? А? Ҳами заминанде. Болонда чи? Мен самолёт пардоскинде. Ҳавонде. Светофор ҳайме? Самолёт дошта истода метавонад? Куҷош ба истодан шумо? Ева меғалтад, наметавонад. Ева меғалтад, ха. Тормоза зекр меистад. Тормозаш ҳайку, тӯри, е, самолётан тормозаш ҳайку. Ба чӣ меистад сон ва? Меистад, а? Унту меистад, унту меистад. Ҳа, чӣ када медорад? Яб нишон дид, яб нишон дид. Штурвалаша мехӯрд, унту кунадага ме. Ана, дидед. Унту пушт бикунадага пушт мебара, пеш бикунад пеш. Ба ӯ шумо ваянда тормозаш ҳайде, а? Самолётанда. Агар земин ба фрондос кишанда, секин балончи унту кушода, секин зер мекунад, не? Да, молодцы. Хай шумо лучше ҳамун парикмахер шавед. Шумо самолёташ худтон ҳай кунед. Ҳама ку кори худча медонад ку нағза, тӯрими? Ҳозир шумо самолёт ҳай карда метавонед ва ё қайчи қилда бурда наметавонад. Тӯрими? Да. Молодцы. Хай набошад, раҳматҳои калон шумо суҳбатове. Имрӯз ман шумо тӯҳфаҳо тайёр кардагӣ. Мани йогурт, мани барои шумо. Кироя меқа омдагитон барнома. Манинаш барои шумо. Йогурт. Хай. Истед, оле, истед, хай нагӯед, қатъи хай мегӯем. Саросема нашед, инаш шумо. Ман инаш бошо шумо. Раҳматҳои Хай, ҳафсторе беридон, хай. Қатъи гӯем меябо? Ҳеҷ ми? Ё саросема шумо сахт? Не. Салом ба одам очират шуд ми алка? А, не, а? Давайте. Хай. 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 Беритон. Кичои бенитон, хай, хай.